салом мухлисони беҳтарин дастаи дунё, шумо қарор доред дар канали Барса ТГ. имрӯза дар бораи Барселона хабарҳо ва овозҳо бисёранд ва медонед сабабаш дар чист? ҳар як номзади президентӣ нақшаҳои худро доранд ва ҳар як сухане ки онҳо дар эфир, телевидение ва дигар ҷойҳо ҳарф мезананд, васоити ахбори оммавӣ дарав он суханҳоро дар интернет паҳн менамоянд. аз ин сабаб ман он хабарҳоеро барои шумо ҷамъ кардам ки каме ҳақиқат дорад. барои ҳамин ҳар як мухлиси Барселона пеш аз сар кардани ин видео бояд лайки худро зер кунад, то ин ки ман ҳавасманд шуда ба шумо зуд хабарҳоро дар бораи дастаи дӯстдоштаатон барорам. акнун дар ягон ҷо баъз шунед, мо бошад сар мекунем. портали испании спорт хабар медиҳад ки тренери асосии Барселона Роналд Куман аз роҳбарият дар трансфери зимистона хоҳиш мекунад ки хатти ҳимояро пурқувват кунад. дар он мақола қайд шудааст ки ба кадом бозингарон Барса чашм аъло кардааст. инҳо ҳимоятгари Манчестер Сити Эрик Гарсия, Антонио Рудигер аз Челси ва Жоэл Матип аз Ливерпул мебошанд. аз ин се ҳимоятгари интихоби асосӣ барои Барса Гарсия мебошад, лекин Ман Сити мехоҳад бо нархи 30 миллион евро бо ҳимоятгари худ ҷудо шавад, дар ҳоле ки шартномаи ӯ тобистони соли 2021 ба анҷом мерасад. аммо хоҳиши бозингар барои баргаштан ба Испания нақши асосиро боз мекунад ва дар ин ҳолат Сити аз дасташ ҳеҷ чиз намеояд. Антонио Рудигер бошад аз вақти таъин шудани Фрэнк Лэмпард ҳамчун сармураббии Челси ҷойи худро дар ҳайати асосии Даста аз даст дод ва ягона хизмати ӯ ба Челси дар ин соли охир инрозӣ дар овардани Тимо Вернер ва Кая Хаверс мебошад ки онҳоро розӣ даровард ки Челсиро интихоб намоянд. Барселона метавонад аз ин трансфер ду фухтак занад. аз як тараф соҳиби ҳимоятгари хуб мешавад, аз тарафи дигар бозингарони беҳтарини Германияро ба Барса меоварад. варианти сеюм Жоэл Матип ин бовар нокарданист. нигоҳ кардан ба оне ки Ливерпул ду ҳимоятгари асосии худро як мавсим аз даст дод, онҳо Матипро намефурӯшанд, хоҳ дар тори сари клуб бриллиант чошӣ. барои ҳамин варианти Рудигер ва Гарсия барои ман беҳтарин аст. шумо бошад дӯстон фикрҳои худро дар ин бора дар комментария нависед. мо бошад давом медиҳем. дӯстон, рӯзи 21 ноябр соати 21:00 ба вақти Москва Барселона дар ин мавсим дар меҳмонӣ яке аз бозиҳои мушкили худро бар зидди Атлетико Мадрид мегузаронад. мадридиҳо ин мавсим хеле хуб ҳунарномӣ мекунанд ва ба дарвозаи рақиб голи бисёр мезананд. дар ин бозӣ низ собиқ бозингари Барселона Луис Суарес аз сабаби коронавирус иштирок нахоҳад кард. мумкин як хело хурсанд бошанд, як хело не, лекин ҳаминро мегӯям ки ин бозӣ як санҷиши калон барои Роналд Куман ва бозингарон мебошад. ба ҳама ин нигоҳ накарда ширкати XBet ба ғолибияти Барселона боварӣ дорад ва барои ғалабаи онҳо коэффициенти 2.5 медиҳанд. барои бозам ҷолибтар гузарондани ин бозиҳо ва дастгирии Барселона ба ссилкаи комментария буда дароед ва ставка монед. айни ҳол дӯстони мо аз 1x барои иштирокчиёни нав то ҳаҷми $100 бонус медиҳанд. агар дар вақти регистратсия дар ҷои промокод Барса TG нависед, имконияти хуби пулкоркиниро аз даст надиҳед. агуеро мисли Суарес беҳтарин дӯсти Месси мебошад. дар тими мунтахаб аз ҳама одами наздики Лео маҳз агуеро ба ҳисоб меравад. Манчестер Сити умедвор аст ки дӯстии ин ду футболбоз барои интихоби Месси кӯмак мекунад. футболбози аргентинӣ назди ҳамватани худ ба Англия меояд ва дубора бо мураббии беҳтарин дар карьераи худ фаъолият мекунад. дар навбати худ чунин эҳтимол ҳам ҳаст ки ин ду нафар Серхио Агуеро ва Пеп Гвардиола ба Испания мераванд. як мақол аст ку хара пеши бор бурдан дар кор. рӯи осон ҳамин аст. дар мавсими нав Гвардиола ба дастаи Барселона бармегардад ва ҳамроҳи худ шогирдашро меорад. дар ин бора журналисти испанӣ Хосе Алварес хабар додааст. шартномаи Серхио Агуеро дар Сити охири сол ба анҷом мерасад. вақтҳои охиру дар Англия хушбахт нест. тез ҷароҳат мебардорад, бо атрофиён ҷангу хархаша мекунад. қариб монда буд ки барои рафтори дағал нисбат ба дувари зан ӯро муҷозот кунанд. хулоса муҳити футболи Англия махсусан сардию боронгариҳои мамлакати футбол ба ҷонаш зад. шояд мисли дигар бозингарони лотинӣ дар охир ба кишвари офтобрӯяи Испания равад. як гурӯҳ одамо хурсанд нестанд ки Месси дар Барселона боқӣ монд. тобистони соли гузашта аксарияти кормандони клуб бисёр мехостанд ки Месси аз даста равад. танҳо дар он сурат онҳо метавонистанд соҳиби ризқи рӯзӣ шаванд. Барселона ҳамон вақт як қатор кормандони худро аз кор озод карда буд. боқимондаҳо бемаош кор мекарданд. журналистон бо чанде аз кормандони даста суҳбат карданд ва онҳо гуфтанд ки Мессиро ҳурмат мекунанд, лекин фарзандони худро бештар дӯст медоранд. дар даста боқӣ мондани Месси маънои онро дошт ки як қатор кормандони
оддӣ ҷои кори худро аз даст медоданд. Борои пардохт кардани маоши Месси дигар илоҷ набуд. Коркунони варзишгоҳи Камнол гуфтанд, ки аз тасмими Месси бисёр нороҳат шуданд. Хабари дар Барса боқӣ мондани футболбози аргентинӣ касеро хурсанд накард. Ман бовар намекунам, ки Месси нони дасти одамони оддиро кашида гирад. Ба ин ҳам бовар намекунам, ки бо рондани чанд нафар барои маоши Месси маблағ ҷамъоварӣ карда бошанд. ба ҳамин тамом дӯстон, ин буд видеои имрӯза. боварӣ дорам, ки эҷодкории ман ба шумо писанд меояд. дар ҳама ҳолат Барселонаро дӯст доред ва канали Барса ТЖ-ро дастгирӣ кунед. дастгирии шумо пешравии мо. бо шумо буд Муҳаммад Гаиров. хай дар паноҳи Аллоҳ.